салом алейкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. Ман барои шумо дубойкои жатка ҳар ҷое буд фасони айдур нишон медиҳем ки ҳамаша бубинед. Зимистонаш буд, ҳозир тобистонаш омадагай ледни ҳам баҳорӣ ҳам тобистона. То тирамоҳра мепӯшем то зимистона айра пӯшида мешава. Аймӯ чанд қайравон кардем жалб нестай ба дараҷа оли зуран. Ай размери чанд то чанда имсол овардем? 48 50 52 маламерка 48 50 52 барои духтаракои саврименка марҳамат метавонед омада харидорӣ кунед. касе ки омада наметавона метавона ки дар WhatsApp гап зана. мо дастафка дорем тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон дастафкаҳои мо ҳастанд. зуриш дар чия ки на пат мезана на дарзшӯй мешавад. набинед навилок дорам мисол ҳуй намешаванд. барои метавонед ки смела омада харидорӣ кунед. на ин тараф да ҳастед на чизое ки пешинам муза гапс кардем ҳозирашда ҳамин қа чиз овардагиед новинка марҳамат омада харидорӣ кунед. неози гафриёи новинка якум сортош ай размери 46 то чанда дорем? ай 42 ай 42 будааст. ай 42 то 54 гафриёи новинка ин 250 сомона. ё зуриш дар чия ки якум сортош қавстарай ва нака нигин дорам пешон. якум сортош қавстарай бо ҳаста арзонтар дорам 150 сомон. мора сиёмка намекунем. 250 сомон. меарзан бахчун меарзан. 4 расетка дорена? 4 расетка. 4 расетка шузи пака ҳастай. бо мешава любой светиш ҳаст. любой светиш ҳаст. нархш 250 сомон. то размери чанда гуфтед дорам? ай 42 то 52 дорам. Балши мерка, не? Размеришон балши мерка.